Assalomu alaykum ako rahmat ki o'ta mara yordam qildi ishol daqton do'g'uy. Assalomu alaykum ako rahmat ki tema dastgiri qildi daqton do'g'uy. Ba'zi падаро аз духтар меноланд вақте ки ҳамсаршон фарзанди духтар таваллуд мекунанд падаро зиқ мешаванд. ассалому алайкум бардам ва хаворони гиромӣ, хуб ҳастед иншоаллоҳ. аллоҳ ҳифзтон кунад. бардам ва хаворони гиромӣ, алҳамдулиллаҳ барои ин бародар маблағи лозимашон ҷамъ шуд. аллоҳ аз ҳар як бародар ва хоҳаре ки кӯмак кард, лайк, комментария ва ҳамин навора ба дигарон равон кард розӣ бошад. бинед ки бардам ва хаворони гиромӣ, алҳамдулиллаҳ лайки шумо, комментария шумо ва навора ба дигарон равон кардани шумо сабаб мешавад ки маблағ ҷамъ шавад. ба ҳамин хотир ҳама вақт мегӯем ки ҳамон лайк, комментария ва навора ба дигарон равон кардан сабаб мешавад. бардам ва хаворони гиромӣ, аллоҳ аз ҳар як шумо розӣ бошад. Салому алайкум. Ба канали Taj Muslim акай Абу Муҳаммад ҳазор раҳмат ки ба кӯмаки дастгирии шумо 130,000 барои личени додари ман ҷамъ шуд. ҳазорон бор раҳмат. илоҳо омин. худованд касе ки хайр кадай хайри кадагиша ба даргоҳаш қабул куна. парвардигор бараката дар хонаводааш бирезона. худо ҳамаҳошона нигаҳбон шава. худо касе ки ай муҳоҷирай ҳамаҳошона худо касе ки кадом бандае ки хайр кадай худо хайрша қабул гардона. худо нигаҳбон шавашона бараката дар сарошон бирезона. омин аллоҳ. ҳазор омад ки ҳаракат дар вақти тангӣ ёрдамон кади дастмон гирифте ба ёрдами шумо ба кӯмаки одамои хайр кардагӣ 130,000 сомон ҷамъ шуд барои оператсия лечени оянда. ҳазор раҳмат ба одамое ки хайр кардагиан. фарқ надорад 1 сомон 10,000 ки ба ҳамаш 100,000 бор раҳмат. иншоаллоҳ дар ҳаққи ҳамаш дуо гӯем. илоҳи худованд хайрои кадагитонро ба даргоҳаш қабул гардан. худованд аз ҳамаи шумо розӣ бошад. баракат ба касбкортон, баракат ба зиндагитон, баракат ба ҳамаи коротон. кадоми тангӣ дошта бошад, ай тангиҳо худованд буродаршона ҳамаи чи тангию чизи дошта бошад, худованд нигаҳбонтон бошад. ҳазор раҳмат ба акай Абу Муҳаммад ки ёрдамон кард дар вақти тангӣ. ҳазор раҳмат ба ҳаматон. барномаи хаворони гиромӣ, аллоҳ шоҳид аст. баъзе падаро аз духтар меноланд вақте ки ҳамсаршон фарзанди духтар таваллуд мекунанд падаро зиқ мешаванд, бенасрейни мешаванд. субҳаналлоҳ. ба хотири чӣ? ба хотире ки духтар таваллуд кард. субҳаналлоҳ. бинед ки духтар ба хотири падараш ашки дида мекунад, талаб мекунад аз мардум ки кӯмак кунанд ва падаршонро наҷот диҳанд. субҳаналлоҳ. падарои бузург, падарои гиромӣ, аллоҳ ҳидоятон куна. вақте ки фарзанд таваллуд мешавад духтар, ношукрӣ накунед. алҳамдулиллаҳ бигӯед, ҳамаш фарзанд аст. алҳамдулиллаҳ. аллоҳ аз ҳар як шумо розӣ бошад. бозам ташаккури зиёд ки кӯмак карден, дастгирӣ карден ва бетараф наистоден. валонҳое ки бисёри шахсоро дидам, бисёри блогерҳоро дидам, алҳамдулиллаҳ сообщества кардан, дар инстаграмам гирифтан, история кардан. аллоҳ аз мон розӣ бошад. ташаккури зиёд. салому алайкум раҳматуллоҳ.